ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, як хабари оҷил, яъне ки срочна барои тамоми ҳамватанони азизамон гуфтанӣ ҳастам ки саломатии шумо барои мо бисёр муҳим аст. Ман ҳамчун як шаҳрванд, ҳамчун як хизматкори ин ватан, ҳар яки мо шумо вазифадор ҳастем ки шаҳрвандои худро фаҳмонем ки барои саломатии онҳо бояд мо саҳми худро гузорем. Агар суханҳое ки ман мегӯям ба як нафари шаҳрвандони азизамон расад, фоидааш, чӣ қадар ман хурсанд мешавам. Ба ин хотир дӯстони азиз гуфтанӣ ҳастам ки ман ҳамчун як дӯсти шумо, ҳамчун як бародари шумо аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар кӯчаҳо, дар боғҳо, дар нақлиётҳо, дар хусусан дар шаҳри Душанбе, дар автобусҳо эҳтиёт кунед. аз ана ҳамин антисептикҳое ки ҳаст истифода барем ва аз ниқобҳое ки ҳаст дар ин ҷо истифода барем. аз ҳамаи шумо боз ҳам шавад эҳтиромона хоҳиш мекунам ки эҳтиёт кунед, масофаро риоя кунед ва наздикони худро фаҳмонед чӣ қадар дар пешатон бошад. ҳамчун ман чиқдре ки ман ба шумо фаҳмондастам беаҳамиятӣ накунед. бисёр мебинам дар кӯчаҳо, мебинам дар ҳақиқат бисёриҳо беаҳамиятӣ мекунанд ва ин ҳам ба зарари ҳар як мо шумо аст, барое ки паго имрӯз нашид фардо худо нишонад як вирус ба шумо зарарашро расон, баъд дар он вақт пушаймон мешавед. барои ҳамин даст ба даст мешавем, якҷо мешавем, сарҷам мешавем ки ин вирусро мо аз ватани азизамон несту нобуд кунем. нагӯем ки моро насиҳат мекунанд, ин насиҳат нест. ҳамчун ман боз ҳам мегӯям ки ҳар як мо вазифадор ҳастем ки гуфтаҳои духтурон берун набароем, чунки худо нишонад барои ҳар як мо шумо омаданаш мумкин аст. ба ин хотир эҳтиёт кунед, эҳтиёт кунед, эҳтиёт кунед. Видеоро ҳатман лайк ва поделиться кунед ки дигарон бубинанду бохабар шаванд. То видеои оянда дар паноҳи худованд. модари ман, модари ман, модари ман, давлати ман, савлату бахти сари ман.